салом дӯстон, дар бозӣ ҳамеша як бозингар бештар нақш дар ғалабаҳо дорад. Дурахш кардани онҳо сабаб мешавад ки дар охир унвони беҳтарин бозингари рақобатро гиранд. Чӣ қадар бештар меҳнат кунанд, ҳамон қадар қадрдонӣ мешаванд. Одилона, ҳамин хел не? Имрӯз мо мебинем ки дар 15 соли охир ки аз ҳама бештар ин унвонро соҳиб шудааст. Рафтем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати X омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати X боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. аз Карим Бензема шурӯъ мекунем. Аксари вақт Бензема ҳамлагари қадрнашаванда буд. Ана баъди тарки Мадрид кардани Роналду ӯ ситораи нави даста гардид. Баъдан Карим ҷоизаҳои зиёди беҳтарин бозингари рақобатро гирифт ки аксарият дар Лигаи Чемпионҳои соли 2022 баъди шикаст додани Челси, ПСЖ ва Манчестер Сити буданд. Ҳамон вақт Бензема маротибаи 76-ум унвони беҳтарин футболбозро соҳиб шуд. монанди Бензема, Гризман ҳам замони паси парда қарор мегирифт. Ба Ла Лига омада яке аз нафарони калидии чемпионат гардид. Назар ба Бензема, Антуан дар мунтахаби Фаронса бештар бозӣ мекарду ҳунари зебо нишон медод. Ҳатто дар қаҳрамонӣ дар ҷоми ҷаҳонии соли 2018 нақши калон дошт. Ҳамаи ин меҳнати Гризман сабаб шуд то дар 600 бозии анҷом додааш 85 маротиба беҳтарин бозингари дидор эълон шавад. Агар он нобарорӣ дар Барселона намебуд, аниқ ки шумораи ҷоизаҳояш бештар мешуданд. ин нафарро бошад одилона баҳо доданд. Кевин Де Брюйне феълан беҳтарин нимҳимоятгар дар ҷаҳон гардидааст. Ягоне аз нимҳимоятгарон монанди Кевин хатарнок муқобили рақибҳо бозӣ намекунад. Де Брюйне солҳост ки дар ин сатҳ баромад дораду Манчестер Сити ва мунтахаби Белгияро ба пеш мебарад. ҳайратзада намешавем вақте ӯро 86 маротиба беҳтарин бозингар ҳамагӣ дар 450 бозӣ анҷом додааш эълон кардаанд. агар шумо мухлиси Челси, Юнайтед ё Арсенал бошед, медонед ки Кевин муқобили ин дастаҳо чӣ хел бозӣ мекунад ва бешубҳа ба беҳтарин буданаш тан хоҳед дод. монанди Кевин, Харри Кейн ҳам дар даста ва мунтахаби Англия ҳунараш дар сатҳи баланд мебошад. баъди гузариш ба Бавария, ӯ худро бори дигар ба садри ҷадвали нишонзанҳои мусобиқа бароварда тавонист. маълум мешавад ки шумораи унвонҳои беҳтарин бозингар гардидани Кейн ба 90 адад мерасад ки дар 450 бозӣ ба даст омадааст. Лестер Сити бояд инҳоро хубтар донад, чун Кейн маҳз ҳамон бозиҳо сифати баланди бозингариро нишон додааст. шояд шумо аз Кейн касеро беҳтар нашуморед, вале ин хатост. ҳастанд онҳое ки аз Кейн ҳам беҳтар будаанд. Масалан, Неймар Ҷуниор. албатта барояш дар беморхона ҳуҷраи шахсӣ тайёр кардаанд, вале вақте ки ба майдон бармегардад, осон ҳамаро дар ғафлат мегузорад. ҷои шубҳае нест ки тӯли ин муддатҳо канори Месси ва Роналду, Неймар исмашро дар қатори беҳтаринҳо навишта тавонистааст. барои ҳамин ҳам Неймар 90 маротиба дар корномааш дар 340 бозии анҷом додааш беҳтарин бозингари дидор эътироф шудааст. ин яъне дар 25% бозиҳо мебошад ва агар чанд сол бо Месси бозӣ намекард, ин рақамҳо бештар ҳам мешуданд. оиди Месси ва Роналду ишораҳо шуд ва албатта ки навори мо бе ин ду нобиға намегузарад. Роналду бо 200 маротиба беҳтарин бозингари дидор эълон шуданаш дар ҷои дуюми мо қарор дорад. ин бача ҳатман дар шоми рақобатҳои Лигаи Чемпионҳо муқобили гигантҳои аврупоӣ медонист ки чӣ хел бозиро ба роҳ монад. новаста аз ки будани рақиб ҳам дар даста ва ҳам дар мунтахабаш Роналду ҳунари волояшро ба намоиш мегузорад. ба назар ӯ ба зудӣ ин корро хотима доданӣ нест. то 40 солагӣ мо ҳатман ин дастовардҳоро аз Роналду бештар мебинем, вале ӯ аз ҳама зиёдтар ин унвонро соҳиб нашудааст, чунки ягон футболбоз дар таърих аз Месси дида бештар беҳтарин бозингари дидор эълон нашудааст. ин ҷо гапи зиёд дар кор нест. Месси каман дар кам бозии бад нишон медиҳад. агар шумо мухлиси Барселона набошед, пас аниқ ки Месси яке аз он унвонҳоро муқобили дастаи шумо гирифтааст. дар синни 35 солагӣ ҳам Лео дар ҷоми ҷаҳон қариб ки дар ҳама бозиҳо ин унвонро соҳиб мешуд ва бале, шумораи ҷоизаҳои Месси дар бозиҳо ба 400 адад мерасад. ин рақам 2 маротиба зиёдтар аз Роналду мебошад. агар ба ҳамин ҷоизаҳо бозингарро баҳо диҳем, Месси беҳтарин футболбоз дар таърих мегардад. ба ақидаи шумо ягон кас дар оянда ин рақамҳоро ақаллан такрор карда метавонад? Мбаппе, Холланд ё Беллингем? дар комментария қайд кунеду навори ҷадидро интизор бошед. хайр дӯстон.